салому дуруди бепоён баҳри шумо дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, ман мехоҳам имрӯз дар бораи паплинои туркӣ ба шумо як видео кунам, пешниҳод кунам, то ин ки дар бораи нархи навош, дар бораи гулҳое ки нав баромадагӣ ҳастанд ё ин ки гулҳое ки мавҷуд ҳастанд дар анамин паплино ҳаст, ман мехоҳам пешниҳод карда дар видеом ба шумо гап занам. ана дӯстони азиз, мо қарор дорем дар сеюм дарвозаи корвон тарафи Оптовӣ якум ряд шахсое ки мехоҳанд мустақилона омада харидорӣ намоянд, марҳамат бинед ҳозир анамин ҳама инами паплиное ки айни ҳол ман нишон дода истодаам, амино туркӣ ҳастанд. ино сифатошон беҳад хуб аст. шахсоне ки харидорӣ кардаги ҳастанд аз амин намуд паплино ва ё медонанд, мефаҳманд амин сифати амина. нархи анамин паплиное ки бенигинша озима нишон метиҳам. бенигинош як либосворӣ 250 сомонай. агар аз мо дархост кунед, мо поёни анамин видеода ман номерои ватсап мемонам, шумо занг занед, дархост кунед, мо равон мекунем. аз шахсое ки чун мустақилона омада харидорӣ кардан мехоҳанд, бори дигар такрор мекунам ки омада намин намуд паплинора аз сеюм дарвозаи корвон тарафи Оптовӣ якум ряд харидорӣ намоед. бинед чӣ қадар гулҳои хушрӯ доранд, интихоби васеъ доранд дар анамиҷа. ҳар як шахс боварӣ дорам ки ҳар як бону ба хости дили худаш пайдо хоҳад кард, зеро ки бори дигар такрор мекунам, интихоб хеле зиёд аст дар анаминҷа. ана бинед, анамино ҳамаш либосаш 250 сомон. аз ҳар як анамин паплине ки айни ҳол ҳаст, пешкаши шумо гаштагӣ аст. аз амино рангҳои гуногун мавҷуд аст дар инҷа, гулҳои гуногун мавҷуд аст ва шахсоне ки хеле ки гуфтам аз мо дархост кардан мехоҳанд, шумо фақат анамон ватсапда нависед, сурат равон кунед. баъд вақте ки харидорӣ кардан хоҳед, ман боз амина кушода нишон метиҳам, суратша равон мекунам ба шумо, рангоша равон мекунам ки шумо аз байни онҳо интихоб карда тавонед. ана ин намудора бинед чӣ қадар хушрӯванд. аз ин намудам чанд ранг мавҷуд аст дар инҷа. гулои фасон, гулои хеле зебо, чӣ хеле ки мегӯянд. бубинед дӯстони азиз, боварӣ дорам ки анамин намуд паплино ба ҳар як бонуи мо писанд хоҳад буд. ана ин намудо 80 сомон либосаш. ана дӯстони азиз, ино аднатонуянд як ранг, яъне шахсое ки мехоҳед, марҳамат аз ана ино ҳам дархост кунед, хоҳиш кунед, мо ба шумо равон мекунем. шахсоне ки хучун мехаред, марҳамат омада ба анамин суроғае ки ман номбар кардам, омада мустақилона харидорӣ намоед. ана ин намудони гиндороро бинед дӯстони азиз. ана ин гиндоро 300 сомонӣ либосаш. агар аз мо дархост кунед 300 сомонӣ мо ба шумо равон мекунем. як либосворӣ. шахсоне ки нигиндор хоҳиш карда буданд, на марҳамат бинед гулҳои гуногун дорад. ҳар намуде ки шумо хоҳед ҳаст. гулмайда низ доранд, гули калон ҳам ҳаст. рангошам бисёр аст дӯстони азиз. хоҳишмандо, харидорои азиз, ана ин намуде ки ман айни ҳол пешниҳоди шумо карда истодам. ино нархҳое ки нигин дорад, ино 380 сомон нигин дорош. баъд бенигинош бошад, инора 200
80 сомонай. Ина марҳамат, шахсое ки хоҳишмандед ба мо муроҷиат кунед. Мо бо дигар намудошам шумода пешниҳод мекунем. баъд омада метавонед ки харидорӣ кунед ё аз мо ё мустақилона аз анамин бозор, аз анамин нуқтаи савдо. ана бинед аз ана ин намудам ҳаст. гулҳои хеле ва хеле зебо, нақшҳои зебо. ана ин тарафа тамошо кунед. ин тарафам анамин хеле нарху наво 250 сомон, 300 сомон як либосвораш. ози ма бо дигар намудошам нишон метиҳам. ана ин тарафа бинед чӣ қадар интихоб зиёд астай. ози агар имкон шава ма бо аз наздик ҳамина пешниҳод мекунам ба шумо як ба як наздиктар ки шумо тавонед ба ҳазур тамошо кунеду як интихоби хуб барои худ намоед. шахсоне ки мехоҳанд ҳамин намудора дархост кунанд ба мо нависед. анамин минуте ки дар анамин минут шумо дидед ҳамона нависед ки дар анамин минути видео мо анамин паплина дидем. баъд ман васеътар карда нишон метиҳам. ана ин намуда бинед чӣ қадar хушрӯанд. ино 250 сомонӣ либосуш. аз ин чанд намуд астай. ана сиёҳорам бинед чӣ қадar хушрӯанд гулош. аз инам чанд намуду чанд гул ҳаст. дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд ҳанами видеои имрӯзаи мо. гулоша бинед чӣ қадar хушрӯанд. на розови ҳасту анаву горошку дигарош холчадор чӣ хеле ки мегӯянд. бо ана занаин астай. аз анамин холчадоро ҳам горошки яъне холчаи калон ҳаст, баъд майда ҳаст. ино нархошон 230 сомон либосаш бо 250 сомонашам мавҷудай доранд. агар ки хоҳед марҳамат омада гиред. дар инҷа бинед чӣ қадар ино хушрӯанд. ана ина бинед чӣ қадar гули хушрӯ. шахсоне ки дӯстдори анамихе гул ҳастанд, анамихе ранг ҳастанд, тамошо кунанд. ана инҷара бинед чӣ қадar интихоби зур доранд. ана тамошо кунед. анами як рангаҳо дар инҷо ҳам ҳаст. ана гулдорора бинед аз наздик чӣ хеле ки манозе. ба шумо гуфта будам ки аз наздик ҳам нишон метиҳам. ина тамошо кунед. шахсоне ки дар ғарибӣ ҳастед умедворам ки ба ватан баргардед. дуогӯёнам ки ба ватан баргардед бо дили шод ва омада аз анамин куртаҳои зебо харидорӣ карда пӯшед. набинед анами гулам чӣ қадar хушрӯ гул астай. барои платя духтан, барои амхе куртаи тоҷикӣ духтан инами гул бисёр зебо мебарояд. бисёриҳо менависанд ки анамин шумо материалҳои нигиндор пешниҳод мекунед. дар русия чунин материалҳоро намепӯшанд. барои мо имрӯз ма бисёртар анамхе паплиное ки нигин надоранд бисёртар амонора пешниҳоди шумо карда истодам. анами гулам куртаи русии кӯтоҳ ҳам дӯзи хушрӯ аз анамин гул. дигар намудам дӯзи тоҷикӣ ҳам дӯзи ино беҳад хушрӯ мебарояд аз анамин гул.
бадана ин гароши ки ҳаст, анамин холча ҳам чӣ хеле мавзи номбар кардам, гап задам ки дигар рангошам аст, гулҳои майдашам ҳаст. Аз иноҳоям шумо метавонед ки либосҳои мисол куртаҳои калтаи русӣ дузед. ана бинед, аз инош бинед чӣ хушруван ино. ёдовар мешавам ки ино 250 сомонӣ, 230 сомонӣ гарошкош аст. либосаш баъзе аз анамин паплино барош кӯтоҳай калтаяй ва ё 3 метр не 5 метран. Анамин 5 метр анамон пуле ки мавзи гуфта истодам, амо як либоса ҳисоб мекунан ами қадар 250 сомон, 280 сомон, 230 сомон. Анаи 300 сомон, 350 сомон нигиндорош. Ира бинед. Анаи гула бинед чӣ қадar хушрӯ аст. Ирам барои духтани платья, духтани мисол куртаҳои миллии худмон ва ҳатто аз ин гул мисол шумо метавонед ки чӣ хеле мегӯянд блузка, кофта, анамхеле чизоям дузед. Шахсое ки чун мустақилона ба анамин духтанд, дузанда ҳастанд, машғуланд ба дузандагӣ метавонед анамхеле чизот ба худ духта гиред. Ана инамудам хушрӯвай бинед. Рангша ира бовар кунед, сифаташ беҳад нағзай. аз ана ино бинед бо аз наздик чӣ хеле ман гуфтам. аз ана миноям гулҳош ҳаст, рангошам ҳаст. анау сафедоша бинед, гулчаҳои хеле нозук доранд. аз ана ино бинед. дар ин ҷо низ рангҳову нусхаҳои хеле ва хеле зебо. анамихе пешниҳоди шумо дӯстони азиз гардонида шудааст. касоне ки мехоҳанд гули калон, мехоҳанд гулҳои майда мисол ё ин ки нақшҳои гуногун, марҳамат интихоб кунед. дар ин ҷо бинед. дар ин ҷо низ анамин паплинои туркӣ, ино нигиндоро аст. чӣ хеле ки ман дар саршавии видео пешниҳод карда гап зада будам нархоша. ана бинед 300, 350 намхе нарху наводора. ана инора бинед. ана инамудора бинед. аз анамин намуде ки ман кушодагӣ будам. рангош ҳаст. рамашка, гули рамашка бинед. тёмнасини дора, сабз дора, бардове дора, баъд сиёҳ дора. ана ин намуд гулҳо ҳаст. иноям хушрӯван. ино вай аст, нигиндоро ҳастанд. нархошон 300 сомон, 350 сомон. шахсоне ки аз мо дархост кардан мехоҳанд ки мо ба онҳо равон кунем ба Русия ё ин ки ба намин Тоҷикистон ягон ноҳияҳош, ина шумо интихоб кунед ва ё суратша ба мо равон кунед. мо ба шумо харидорӣ карда, мисол маблағша ки равон кардед, мо ба шумо харидорӣ карда равон мекунем. ана ин намуд гули сурхдора бинед чӣ қадar хушрӯва. ана ино 300 сомонӣ. гули сурхдор 250, 300 инам. баъд ана иноям 300 сомон. пайлма чия ина гулош. бахшиш агар хато карда бошам. ана инора ман шумода пешниҳод кардам дар видео гап задам. ана ёрам бинед чӣ қадar хушрӯва. баъд анами поён, гулҳои поён. аз ана ино ҳаст. чӣ қадar гулҳои нафису зебо доранд анамин паплино. боварӣ дорам ки ба ҳар як анамин тамошобинони мо писанд омад имрӯза видео. дӯстони азиз, чӣ хоҳише доред нависед. ман дар навбати худ кӯшиш мекунам ҳамаи он дархостҳое ки шумо доред ба навор бигирам و пешниҳоди шумо гардонам. хеле хушнуд ҳастам ки дар ҳар як видео
беҳад ва беҳад комментарияҳои хуб менависед. И барои ман як дилгармӣ мешавад, ки боз видеоҳои нав ба нав баҳри шумо ба навор бигирам. дӯстони азиз, ана гарушкои майдае ки ма гуфтам. хулоса, дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо ёр омад.